Ну, обычно ахбороти последний ра гӯш мекунам, дар чизе ки дар Тоҷикистон мешавад. Агар дар сурати баста шудан, чӣ паёмадҳо дорад? Ну, последний чизое ки мегзарад дар ҳамин Тоҷикистон, ақиб мемонем, барое ки ягона сайте ки ба фикри ма ки чизе ҳаст, мепартояд, ҳамин Радиои Озодӣ. Таъсирш бисёр, бисёр навигароя, мисол, Радиои Озодӣ мебинем мо. Мисол, агар маҳкам шавад, ки агар баста шавад, агар, мисол, мо маълумотое ки дар дуни Тоҷикистон чӣ гап аст, мо дида наметонем ва фаҳмида наметонем. Бовар кунед, ягон на гӯш карагем, на тамошо карагем. Фақат меҳнат шараф аст, меҳнат мекунем. Ман дар шабакаи Фейсбук чи ҳастам, дар ҳамон ҷо барномаҳои сабти барномаҳои Радио Озодӣ мебарояд. Ҳамон ҷо баъзе вақтҳо ман тамошо мекунам. Мисол, дар бораи дар Русия як вақт чӣ буд, чӣ хел ҳамон дар ҳамон ҷо чӣ дар бораи, мисол, муҳоҷирон чӣ чиҳо баромада истода буд, ҳамаи инро аз мо аз ҳамон барномаҳои Радио Озодӣ тамошо мекардем. Як касе мушкилӣ надора, аҳ, парво надора. Мисол, ӯ ки мушкил дора, ки, мисол, давлат ё ки коркунои давлат ба чӣ во намерасанд, муроҷиат ба Радиои Озодӣ мекунад, ки мақсад ҳамин опубликовать шава, ба шикояти ҳамон мардум бирасад. Но потому что верят, потому что вы действительно те, которые могут донести о проблемах народа. И Радио Озоди должно быть, я думаю, так. Якумиш, ки ба забони тоҷикӣ ахбороти ҷаҳона нишон медиҳад. Бисёр одам да, мисол, ай просмотр ша маълумай ку, ки, мисол, шуморо тамошо мекунад. Хай, барои мардум бо гуфтесам ку, бисёр кас мардуми ахсан мардуми форсизабон, бисёр кас ҳамин просмотр мекунаву гуфти, ай ахбороти ҷаҳонӣ бохабар мешавад. Мо тарафдори он ҳастем, ки маҳкам нашавад.